باشه دیدی ما وقتی گفتم که ای کار اومدی راست خونه برادر تدخل دی خونه اشما چیکار میکنین میبرین دفتر برادرها از شرکت داراییگی مراجعت کرده هستم بесплатной женской мужской омадага беҳад результати хуб нишон медиҳад СЗ намудгиҳо тайёр шудага яъне ки бесплатной женской мужской чӣ маъне дорад яъне ки барои касоне ки фарзанддор нашаванд солҳои сол иншоалло ки беҳад результати хуб нишон медиҳад ҳар як чиз аз ҷониби аллоҳ мешавад яки ҳар як чиз сабаб мешавад мақсад занзани ба тамом шаҳрҳои русия равон мекунем курс лечения ё ду банка мешавад мақсад яъне ки 2 моҳ ҳам женскоиш ҳам мужскоиш марҳамат занзани номеро дар роҳ экран. салом дӯстони азиз хуш омадед ба канали омӯзиш ютуб. бародаро аз номи називани видео фаҳмидем ки суханима барои кадом нафарона барои ҷавоное ки ҳозир гапа гӯш намекунанд мегӯишон мегӯӣ ки деворро гуфтеси ё ки мегӯишон ва ё кори хичо намекунанд мегӯӣ ки масалан рост бура каҷ мераванд вақте ки ман гуфтам ки намози шом шудаи хона будро мебуроянд қадира даместан меранд дар он чизо пешмагазино дуруст местанд ба оқибаташ чӣ мешавад ина тамошо кунед баъдан видеоро давом медиҳем. диден авоша диден ма вақте гуфтам ки ай кор омади рост хона продукти дахарди хона ашмо чико мекунед мебуроен дактари ра мегардед ё ки 10 бор мебуроен ана меай оқибаташ бо як хелиш да намефура занг мезанад ки чӣ баи хеле гуфтӣ барои фоидаи худам гуфтам ма ҳақ дорум ҳамин гапҳоро бугум фақат гапҳои ма дахолат дорад дар одамое ки ма мешиносумшон яъне ки ман ва ёро мешиносам на ин ки ва ё мара мешиносам барое ки мара бисёр одамо мешиносанд масалан метавонед дар бораи ма видео кунед фаҳман дорам аммо видеои ма дар хитоб накашен одамое ки ма шуморо намешиносам барое ки суханои ма дар бораи одамое ки ман мешиносам барои фоидаи хичон гап мезанам ҳатто што ман кадомеда намешиносам суханои маро дар худот мекашӣ бародар ихтиёр барое ки масалан ман тара намешиносам ту ҳеҷ вақт дар худот набояд суханои маро бикашӣ бо ма да занг мезанем ки чӣ ба ти хеле гуфтӣ барои фоидаи хитон гуфтам ҷавонои ҳозираро вақте мегӣ хиёл мекунанд ки ай бадишо намегӣ ай хубишо намегӣ барои фоидаи хитон гап мезанем ки нагардем беҳуда инем хел мебуроянд ки ма солнавиро отмечатка мекунам ё ки мебурам просто хай намедонам барои чӣ мерам рост онем одамои ҳозира мо ай кор меем хона ай хона мерем кор тамом ягон ҷо намерем барои ҳамун масалан вақте як калон гуфт хурд бояд гӯш кунам масалан бефоида намега барои зарар намега барои як чизе мега ки масалан дар ту фоидаи ягон хел зарар нест ма ҳеҷ вақт намегум ки бурата ай ҷар бупар барои рост бура инро хол мекунам ки мо ай бахилӣ мо намегем ё ки мо ҷо турмаё мешинам хай дидин аҳволша инам хеле аҳвол меғалти инам хеле чизода меғалти баъд ки тура ёрдам мекунам ина лишна инамуд мо вақти зиндагӣ мекунам на ки ман намедонам дар куҷои ҳози ҳамин ҳамн қадр ки видеош роӣ кардаа ду куҷоро бурданаш қати ки рафт чӣ кор кард намедонам барои ҳамун эҳтиёт шавем гапҳои ма шумо дар сахт мераса сус мераса ихтиёр дар худтон ай ма як гуфтан буд ма гуфтум барои ҳамун агар ки намефоратон ина ра ватсапи ман занг бизанед ма шумо дар каналҳои ютуб пешниҳод мекунам агар бугӯед ки ма бекора намедонам чӣ кор кунам ина рақамҳои ватсапи ма занг бизанед ма шумо дар каналҳои ютуб пешниҳод мекунам ютубҳои ма ай 300 подписчик сар мешавад то 80 000 подписчикара чанд подписчика як дар кора сухан ки ма та дар ҳамхели канал ёфта метем биги пешавӣ кун дар сомонаи ютуб ва популяр наша звезда ша ҳунарта нишон бите сум кор кун яъне канал беҳтарин мешавад хонаободу сарбаланд бошед бародаро кадоме дар гапи ма сахт мерасида боша хафа нашед ина ватсап занг бизанед дар ватсапи ма равон кунед наворотона кадоме намехоҳад масалан ки ман хеле гапҳо мегум намефора метавонед ки ответ битӣ ма дар фарқ надорад ма мебинам ё ки комментария да бинавис ма ҳатман ҷавоб метам